маликаи Хубон дер аз кор бармегардад. ӯ дар Москав хидматгор аст. хонаҳои сокинони таҳҷоиро тамиз мекунад. малика мегӯяд ки даромади оила аз пешаи ӯст. ҳодисаи қатли кӯдак аз ҷониби дояаш дар Москав, ки 29 феврал ба вуқӯъ пайваст, ӯро нигарон кардааст. баъди дидани ин ҳодиса дар телевизион ваҳшатам гирифт. ин ҳодиса дар маҳалле ба вуқӯъ пайвастааст, ки ман он ҷо зиндагӣ мекунам. замоне ки аз метро берун шудам, дидам нигоҳи атрофиён тағйир ёфтааст. барои онҳо ҳар ки сиёҳ пӯшиду мӯи сиёҳ дошт, мансуб ба як миллат дониста мешавад. хоҳар манист, гурҷист, ӯзбак аст ё тоҷик, мо барои мардуми таҳҷоӣ ҳама сиёҳ ҳастем. малика дар Русия бештар аз 10 сол аст ки кору зиндагӣ дорад. ба гуфти ӯ, дар ин муддат занони Осиёи марказӣ боиси эътимоди мардуми таҳҷоӣ шудаанд. ба назари ин муҳоҷирзан, москавиҳо солҳои охир дар интихоби доя ва хонадор бештар ба занони мусалмон рӯ меоварданд. вале ҳодисаи ахир дар мардуми рус дубора метавонад эҳсоси бегонаситезиро бедор кунад. ин зан обрӯи моро резонд. боварӣ ба мусулмонҳо бештар буд. моро русҳо ба тарзи дигар мепазируфтанд. ҳамчун занҳои хушахлоқ, ба обрӯ ва дилсоф медонистанд. баъди ин ҳодиса мушкил мешавад. рақобатҳо шадидтар хоҳанд шуд. ба мо дигар эътимод намекунанд. умед дорам ки вазъ мӯътадил шавад. саёҳат бошад парастори кӯдакони фаронсавиҳост. ӯ намехоҳад рӯи худро нишон диҳад, чун метарсад ки сабти ошкоро ба кори ӯ зарар мекунад. суҳбати мо бо саёҳат атрофи ҳодисаи даҳшатбори дояи ӯзбекистонӣ аст. аз ин воқеа ӯ ба шок омадааст ва мегӯяд ки ҳатто тасаввур карда наметавонад ки чӣ дояи ӯзбекистониро ба ин ҷиноят таҳрик дода бошад. саёҳат изҳори боварӣ мекунад ки ҳодисаи мазкур ба муносибати волидайни кӯдакони зери парастории ӯ таъсир намерасонад, чунки менталитети аврупоиҳо аз мардуми рус фарқ дорад. аммо дояи тоҷик шубҳае надорад, ки ин воқеа шарту шароити кории ӯро дар Русия вазнин мекунад. Я не знаю, если будет закон построже, ну, естественно, мы будем соблюдать закон построже. агар низоми гирифтани дояҳо шадидтар шавад, талаботи қонунро риоя мекунам. то ҳол қонуншиканӣ накардаам. ҳуҷҷатҳои заруриро дорам. агар вазъ тағйир ёбад ва тоқати онро надошта бошам, ба Тоҷикистон бармегардам. Пойдем обратно. дар ҳамин ҳол Гулинор, як дояи маҳаллии тотортабор, ки 5 сол боз кӯдакбонӣ мекунад, намефаҳмад ки чӣ тавр ҳамкасби ӯзбекистонии ӯ бо бемории рӯҳӣ тавонистааст парастори кӯдакон шавад, чун аз таҷрибаи худаш нақл карда мегӯяд, ки волидайни кӯдакон дояҳоро пас аз санҷишҳои тӯлонӣ кироя мекунанд. Мне кажется, надо нянь искать. ба назари ман дояҳо бояд аз миёни касоне интихоб шаванд, ки мешиносед ё хешу таборатон ҳастанд, ё аз миёни дӯстоне бошанд, ки дер боз бо онҳо рафту омад доред, то тавонед тақдири кӯдаки худро ба онҳо бисупоред. Изначально, вот как ты сколько ты живешь, изначально, что ты доверяешь своего ребенка. ҳамзамон Гулинор аз шадидтар гардонидани қонунгузорӣ нисбат ба фаъолияти муҳоҷирзанон дар риштаи доягӣ истиқбол мекунад. ба гуфти ӯ, ҳодисаи даҳшатбор талабот ба хизматрасонии дояҳои русиягиро шадид хоҳад кард. Если мамочка, допустим, агар модар дар бораи дояи фарзандони худ маълумоти кофӣ надорад, эҳсоси тарс мекунад. ман фикр мекунам, аз ин ба баъд метарсанд дояҳои ношиносро гиранд. внутри, естественно, она уже подумает, а нужна ли она мне вообще. Я думаю, что уже будут бояться. дирӯз як вакили думаи давлатии Русия дар доираи баҳсҳо атрофи кирдори Гулчеҳра Бобоқулова иброз дошт, ки ҷорӣ кардани литсензия барои фаъолияти дояҳо саривақтӣ хоҳад буд ва дар ҳангомаи қатли кӯдак қабули қонуни нав ба мамоният мувоҷеҳ намешавад. ба назари коршиносон, агар қонуни дояҳо қабул гардад, ҷалби муҳоҷирзанон, ки доягӣ зиёд мекунанд, ба кор кам мешавад ва нисбат ба онҳо занҳои маҳаллӣ бештар ба кори доягӣ ҷалб мешаванд.